Happy birthday to you. Қуввае дорем ки ҳамон чиза бинем? Чия ё ки? Қувва дорем? Салом. Сар нака. Доруҳои Алҳадая ба намуди капсула ва равғане, ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад, ба шумо пешниҳод мекунем. Барои нест кардани кир, баровардани ришу мӯи сар, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Агар шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои протеин бетсия ва гейнерҳои соф савдо истифода баред. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Ба ширкати соф савдо муроҷиат кунем, иншоалло дорои соф соф мегирем. Чӣ мешавад? Ёзи ше мешавад. Ба ширкати соф савдо муроҷиат кунем, иншоалло дорои соф соф мегирем. Оҳо. Баланд бачи. Тамом сарш мекунем. Зажигалка. Айҷа, ассалому айҷа. Ассалому алайкум бародаро, салому алайкум ҳама подписчикои Тоҷикон Медиа. Акай Шаҳбоза сюрприз кардем. Основной сюрпризи мо ин нестай бародаро, ждать кунем. Сюрприза. Эй, дар намеша? Боз бе. Ай. Happy birthday to you. Ассалому алайкум. Назе созе саломатӣ. Ака марамат ки даҷа биши. Марамат ки ака биши. Биши. Марамат. Салом алайкум ака, зодрӯзтон муборак. Тамоми хушиҳои зиндагиро бароятон таманно дорам. Бигзор ҳамеша сарбаланд, хонаобод бошед. Ҳеҷ гоҳ сартон дарда набинад. Иш сияй ака, ҳамин қатонистем ай сарусима гира. Иш сияй. 1 2 3. Тақ-тақ зане бачако. Ва акай Шаҳбоз, асосан сюрприз ин нест. И барои ширин кардани даҳантона. Сюрпризи мо дигар чи акаҷон? Мо мехоҳем ки аввал ягон сухан бигӯем, баъд сюрпризи моро як бор ай назар гузаронем. Рости гап, зодрӯзи ман як ҷиҳат беҳтарин зодрӯз буд дар ҳаётам. Мисоли гап ки инстаграми ма дар ҷое намон ки табрикотам омада бабикунам ва ҳаят ҷиҳати дигар бадтарин зодрӯз буд ки ҳамин рӯз ай саҳар то ҳозира дар больница будем. Рости гап. Тенҷи? Хай, баъди камера бошад. Семени иншоалло ки Худо ба хайр гардонад. Мақсад ки нами ай саҳар нимхола хоб карда ҷода карда больница будем. Не ки мисоли гап дачиво падечкаи сах ай тарафи мухлисо, ай тарафи дӯстони бо миннатдорим, гуфти гапо миннатдорих ма баён мекунам шумо да ки қадр донистен гарч мегӯям ки як то что вақте ки барои зодрӯзи ту просто фикр мекунанд, баъдан мегӯянд зодрӯз муборак, ин маъноеро дорад ки ту қадр дорӣ, фикри тура мекунанд. А то что шумо бо торт пор гуфтагин, ҳазор раҳмати калон ба шумо, миннатдории мо мерасонам ба Тоҷикон Груп, ба Меҳроб Про, ба додар Марио, Хайҷада, ки Макс, Анзор, ҳамаи бачакое ки умуман саҳми худшонро гузоштагианд, миннатдории мо баёншон мекунам ва беҳад шодам. Ай ҳаматон раҳмат. Си юбилей мешавам. Бале. Ва акаҷон, як чизе ки хурдан гир акаҷон, ба ҳазур марамат кунед. Як чизе ки мо шуморо як чиза нишон метиҳем, шумо омодаед? Қуввае дорем ки ҳамон чиза бинед? Чия ё ки? Қувва дорем? Чия ё ки? Бародаро, хоҳиштон мекунам, илтимос, ин фақат барои хирсанд кардани акаи Шаҳбозай. Намедонам хирсанд мешавад ки зиқ мешавад. Ма ай дастам ҳамин қакор омад, ҳамин қадар рӯз ма намедонам чанд рӯз, як 15 рӯз шид зур задам, давдав кардам. Баъди 15 рӯз ман ҳамин корро ҳал карда тонистам. Ва хоҳиш мекунем ки дар пеши компютер бишинем. Ма шуморо мегӯм ки ягон хина, ягон чи мекафана, шуморо метарсонам. Просто шумо дар як қуввае дар кора ба фикрам барои чиза гӯш кардан. Ӯ компютер акаҷон. Ака, даиҷа бес. Даиҷа бес, даиҷа. Гадат кардисан? Короче, медонед чӣ навистагиай? Шон МС сюрприз навистагиай. Дар куҷо ака? Диски Д. Хоб, бо куҷо? Бале. Салом. Сарште нака. Бикш камера. Сарште, сарште нака. Бикше камера. Вале аввал гӯш кунед. Шаҳбоз. Медонам. Салом Шаҳбоз. Бикшори камера. Накш. Бикш. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ови сафед мехӯрӣ ё ки сиёҳ? Эй, зар. Бародарои азиз, на 18 буд кардем, 19 дар омадем. Чанда? 19 шидимеш, баш хит ки. Торта мебарӣ ака? Чӣ ба ҷада зон навистагин? Дар куҷо? Сияй. Си барои чиай? А бояд 18 мекардем, а? 19 мекардем бояд. Марҳамат ака. Ура, ура ака. Торт нести? Не, ира. Бародарои азиз, хай. Намегум ки торт мехӯрам ки баъд ягон монтаж накунам, ё сега бухӯр. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳамхе мебарам, а? Ина метонӣ ку ака? Чӣ, тортфурӯш будам. Ба худо? Три пятёрка. Ана шумо бояд хитон бихӯред акайра. Чё? Ана ми як кусока бояд бихӯред. Биё. Хай ҳар кас худаш бибра, самообслуживание шава. Шумо хай барои худтон оз биридем бихӯред? На, ман барои худам биридам. Дурун заҳр пар надора. Ба худо ҳеҷ надора. Салфетка надовардем? Ҳозир меорам. Happy birthday to you. Эй, бачара чӣ хел вирвайдум. Худо тортам ахмақ кин. Раҳмат, шерои нар.